дуруд. Рӯзҳои 15 ва 16 август дар душанбе дуюмин мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштингирӣ баргузор шуд. дар ин мусобиқа 200 вардишгар аз 70 кишвари ҷаҳон иштирок карданд. дар маҷмӯъ вардишгарони Тоҷикистон 12 медал, аз ҷумла 5 медали тилло, 3 нуқта ва 4 биринҷӣ ба даст оварданд. Муҳаммад Салимов, Абдуллои Ориф, Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, Комроншоҳи Устопириён ва Ҳақназар Назаров дар вохӯриҳои ниҳоӣ бар ҳарифони худ даст боло шуда унвони қаҳрамониро ба даст оварданд. маблағи ҷоизавии ин мусобиқа $400,000 амрикоиро дар бар мегирад. ғолибон махсусан дорандаи медали тилло соҳиби $20,000, дорандаи медали нуқта соҳиби $10,000 ва дорандаи медали биринҷӣ соҳиби $5,000 амрикоӣ шуданд. дар Филаделфияи Амрико мусобиқаи UFC 330 баргузор шуд. дар рақобати ҳассос Ислом Махачев бори аввал аз камарбанди худ дар вазни миёна ҳимоят кард. рақиби ӯ вардишгари ирландӣ Йен Херри буд, ки дар феҳристи беҳтаринҳои ҷаҳон дар ҷойи аввал қарор дошт. Ислом Махачев бо қарори якдилномаи доварон дастболо шуд. вардишгари тоҷик Фаридун Одилов, ки бо лақаби Терминатор миёни ҳаводоронаш машҳур аст, дар мусобиқаи ACA 206 дастболо шуд. ҳарифи ӯ аз Қирғизистон Алтинбек Мамашев буд, ки вардишгари тоҷик тавонист ӯро мағлуб намояд. ҳамчунин Осимхон Раҳмонов бо нокаут дар даври сеюм Томаш Декро аз Словакия мағлуб сохт. Меҳроҷ Мамадчоев бо қарори якдилномаи доварон ғалабаро бар Павел Витрукирус ба даст овард. Ҳафиз Сакибоев мутаассифона бо нокаути техникӣ аз ҳарифи худ вардишгари рус ба нокомӣ рӯбарӯ шуд.